бозиашонро мусови ҷанбаст карданд ва ҳоло 7 имтиёзӣ дар ҳисоб доранд. ҳайати дастаи Истиқлол сеюм низ мутаваҷҷеҳ шавем. тамошобини азиз ки онҷо аз шаҳри Душанбе аввалин бозие буд ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор гирифт. аввалин шуда клуби марказии варзиши артиш ва дастаи Ҳулбук бо ҳамдигар бозӣ карданд. ду дастаи 4-1 ба фоидаи равшан анҷом ёфт. ҳоло бошад Истиқлол ҳосилот. бозӣ аз маркази майдон шурӯъ мешавад ва мебинем ки бозии ин ду даста бо кадом дар бозии дебютии худ дар ҳайати Истиқлол корти сурх гирифт ва имрӯз бозие ки Истиқлол ҳосилот фурсат ҳоло барои бозигарони дастаи Истиқлол зарба ба гол 1-0. Манучер Ҷалилов бори сеюм пушти пӯ як паси бисёрам хубро ба Манучер Ҷалилов анҷом дод ки ӯ бо дарвозабони аввал моҳи май Истиқлол бо ҳисоби 3-1 тавониста буд ки ҳосилотро шикаст бидиҳад ва баъдан моҳи ноябр дар бозии ҷавобӣ дар ноҳияи Фархор ҳосилот партоб ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат ҳаст барои бозигарони Истиқлол ва инҷо Ислом зарбаи Ислом ва инҷо тӯбро дошта мегирад Ахмедият. зарбаи Фирдавс ва инҷо боз ҳам бартараф мекунад онро Моҳриддин. Фирдавс фурсат барои бозигарони дастаи Ҳосилот ва инҷо касе нест ки бо як расиш тӯбро ба дарвоза. тӯбраби хуби бозигарони дастаи Истиқлол фурсат ҳаст барои задани голи дуюм. зарбам зада мешавад Восоиф Улиё аз ҷониби Далер Азизов. ва ду голи дигарро бошад Тоирҷон Тағоизода зад ки ҳоло ин бозигар як фурсати бисёрам хуб барои бозигарони дастаи Истиқлол буд. як зарбаи дигар зада мешавад ва бозӣ боқӣ мондааст. Амирбек Ҷурабоев. Манучер фурсат барои ӯ ҳаст. бо сар инҷо тӯбро зада аз берун мекунад дарвозабони дастаи Ҳосилот аз дохили ҷаримагоҳ. Резо Дехонӣ бисёрам зарбаи қавӣ дорад Истиқлол дар дохили ҷаримагоҳ аст. партоб анҷом дода мешавад ва инҷо аввалин шуда ба ту мерасанд бозигарони дастаи Ҳосилот. Ҷозеф Акомади фурсат ҳаст барои бозигарони дастаи Ҳосилот. партоб анҷом дода мешавад ва инҷо касе нест ки боз ҳам аз замин бояд мутаваҷҷеҳ мешавем. довар иҷоза медиҳад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ. бисёрам як голи зебо акнун инҷо дар иҷроиши бозигарони дастаи Ҳосилот. Ислом худро Роналдо эҳсос кард. Ислом ва тӯбро ба дарвозаи Ювентус не ба дарвозаи Истиқлол зад. бисёрам як голи зебо дастаи Ҳосилот бошад бо Вахш рӯзи 5 апрел бозӣ мекунад. боз ҳам бозии душвор интизори дастаи Ҳосилот аст. инҷо Далер Азизов. Аҳтам Назаров вақти эълон намудаи довар аллакай анҷом ёфтааст аммо то ҳанӯз садои шакашро баланд намекунад. Резо Деҳқонӣ партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Истиқлол. зарбам зада мешавад ва инҷо ва тамом. Хуршед Дадабоев садои шакашро аз анҷоми бозии даври сеюми Лига Олимпии бисёрам зеборо ба самар расонид. бозиро бо шумо бошад. ман Шораи Фаридун Сафарзода тамошо кардам. Ҳосилот аввалин имтиёзҳоро касб кард.